ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаед, доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати Шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз эълони UFC оиди ғалабаи Нурулло Алиев. саҳифаи расмии UFC Нурулло Алиевро ба қайд гирифта чунин суханҳо навиштаанд: ҳоло ҳам шикастнопазир, Нурулло Алиев баъди ғалаба дар UFC Vegas рекорди худро 10-0 кард, навиштааст UFC. ва Нурулло онҳоро ба қайд гирифта навишт ки 10-0 ин шӯхӣ нест. бале дӯстон, рекорди 10-0 шӯхӣ нест ва мо боз як маротибаи дигар Нурулло Алиевро табрик мегӯем ва биёед мебинем ки доваро ин муҳорибаро чӣ гуна баҳо доданд. ду довар якум ва дуюм раундро ба Нурулло доданд, сеюм раундро бошад ба рақиби ӯ Ҷо Солеки доданд, сеюм довар бошад ҳамаи раундҳоро ба Нурулло Алиев додааст. ҳамин тариқ якум ва дуюм раундро Нурулло гирифт, ана сеюм раундро бошад Солеки гирифт. дар умум бо ҳисоби 29-28, 29-28 ва 30-27 Нурулло ғалаба ба даст овард. лекин дӯстон, бояд қайд кард ки ин баромади Нурулло ба баъзеҳо писанд наомад. яке аз мутахассисони хориҷӣ оиди ин муҳориба чунин суханҳо навишт: Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро бо ҳисоби 30-27, 29-28, 29-28 ғалаба ба даст овард. баъди 2 сол бе муҳорибаҳо ва баъди осеби вазнин, ӯ баромади на он қадар хуб нишон дод ва боз Ҷо Солеки ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. Нурулло бояд ки дар болои худ кор кунад, навиштааст ин мутахассис. бале дӯстон, шояд ки баъзе шумо низ ҳамин гуна фикр кунед, лекин як чизро бояд қайд кард. аввалаш ин ки аз ҳама муҳим ғалаба аст. дуюм ин ки Ҷо Солеки камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо дорад, яъне ӯ хеле хатарнок аст. сеюм ин ки пеш аз Нурулло Алиев, Граунд Доусон, ки чанд муддат пеш даҳум рақами рейтинги вазни сабуки UFC буд, дар муҳориба зидди Солеки бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва ин маънои онро дорад ки Солеки ҷангвари сахт аст. ҳамчунин дӯстон, фаромӯш намекунем ки Нурулло баъди 2 сол баргашт. ӯ баъди ҷарроҳии вазнин баргашт ва нигоҳ нокарда ба ҳамаи ин ғалаба ба даст овард ва боз дар вақти муҳориба ӯ нишон дод ки дар стойка инкишоф ёфтааст, ки рақибро ба нокдаун равон карда тавонист. ҳозир бошад дӯстон, реаксияи худи Нурулло Алиев дарҳол баъди ғалаба: акнун 10-0, ин аллакай шӯхӣ нест. ма тайёрум, барои топ 15 тайёрум. ма 2 сол аз ҳисоби осеб ҷангида натавонистум ва баъди 2 сол муҳорибаи хуб нишон додум. ин шахс, ӯ камарбанди сиёҳ дорад. ӯ дар рекорди худ 9 ғалаба бо тариқи усул дорад. ин шахси ҷиддӣ аст. ма тайёрум, алҳамдулиллоҳ. тоҷикистон ба пеш. мо як маротибаи дигар Нурулло Алиев даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. акнун дӯстон, баъди расо як ҳафта муҳорибаи дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуровро дар турнири калони UFC 311 интизор мешавем, ки шаби 18 ба 19 январ дар Амрико баргузор мегардад. рақиби Муин варзигар аз Корея Риня Накамураи бебоғ бо рекорди 9-0 мешавад. 2025 солро бо ғалаба оғоз кардем ва умедвор мешавем ки дар пеш варзигарони тоҷикро ғалабаҳои калон интизоранд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.